дар зиндагӣ бисёр корҳое ҳаст, ки савоб дорад, аммо мову шумо аз ин бехабар ҳастем. дӯстони азиз, оё мехоҳед ки донед баъзе аз корҳое ки мо мекунем дар зиндагӣ мо карда истодаем хеле савоби калон дорад? пас наворо то охир тамошо мекунем, дар зери видео лайк мегузорем, то ин ки дигарҳо ҳам бохабар шаванд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. дар зиндагиамон савоб гуфта мо танҳо хайр ва хубиҳои кардаамонро дар назар меорем. аммо бисёр корҳое ҳаст, ки савоб дорад, мо мекунем, аммо худ намедонем. масалан, бо зани худ суҳбат кардан, нишастан, бозӣ кардан, шӯхӣ кардан ин як савоби хеле калон аст ва сари ятимеро сила кардан. пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, ки касе бо ҳамсари худ якҷо шавад, яъне ки хонадорӣ кунад, худованд бар ӯ савоб медиҳад. пас аз шунидани ин суханҳо саҳобагон пурсиданд: ё Расулаллоҳ, наход ки мо бо зани худ якҷо шавем, хонадорӣ кунем, истироҳат кунем, ҳар он чизе ки диламон мехоҳад ва дили худро қонеъ гардонем, худованд бар ин кори мо савоб медиҳад? расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ҷавоб доданд, гуфтанд: бале, савоб дорад. тасаввур кунед, ки як марде бегона бо як зани беникоҳ якҷо шавад, зино мекунад, оё гуноҳ мегирад? саҳобагон гуфтанд: бале, гуноҳ мегирад. пас агар ҳамин муомиларо бо зани никоҳии худ кунанд, худованд савоб ва аҷри хеле зиёд барояш медиҳад.